ассалому алайкум дӯстон, мардам подписчикои канали Саудо ТЖ. Имрӯз 29 январи 2026 сол, моҳи январам тамом шид бача азиз. ирӯза навордан навори мошинои арзон, фақат навори мерседесо дӯстон. Любители мерседес бошен, агар марҳамат тамошо кунед. Ягон дӯсти бародаратон мерседесхоро боша, агар навора роишон кунед. Дар видео лайк кунед, дар канал подписатсия кунед. баъдан дӯстон, хона, замин, мошин, квартира, аппарат, техника, компания, офис, чизе ки барои реклама дорен, дар WhatsApp рӯй кунед. Рекламаш карда фурӯштам мегузорем бача азиз. ирӯза навор 10 дона мерседес, любой маркаи мерседесро ҳаракат карда мондагием дӯстон. иншоалло ки беҳтарин навор шид. любители мерседес гарани бисёрай, ба ҳаматон дӯстон тамошои бифароғат. фақат дарафт тамошо навор, лайко қатӣ поддержка кунед, комментҳои хуб кунед, навора шурӯъ мекунем. ва дӯстони азиз, кадометон ами наворои Саудо ТВ-ра дар YouTube тамошо карда наметонен? дураи батан ҳастен. Саудо ТВ телеграм канал кушодаги бача азиз, силкаш дар ами таги комментара. ана ҳами телеграм канали Саудо ТВ дӯстон. бовар кунед, канал беҳад зур пеш афзай. силкаш дар комментара дар омада тамошо кунед. дӯстон, мегзарем ба аввалин мерседеси фурӯшӣ. Мерседес Benz С-класси фурӯшӣ ҳастае ки солаш 1996 сол. С-класси 96 выпуск. мошин дар Душанбе қарор дорад. 33000 сомон нарх дорад. Бензин плюс газ, масъалаи мотор 1.8, коробкаш механика. телефоншона мегзорам, занг бизанед. ассалому алайкум мардум. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. ягон камбудӣ надорад. утилизатсия, ҳуҷҷат ҳамаш 100% ҳай. 4 та баллони нормални дорад. бензин ва плюс гази евро 4 қатъяй. мотор, коробка ходовой гарантияш қатъи иншоалло дода мешавад. муомилаи соз нашуд нарх дорад. 33000 сомон С-класс. бензин, газ евро 4. бо телефон савдо накунед дӯстон. занг занан, омада бинед, иншоалло ки муомилаи соз мекунем. мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад. дӯстони азиз, мегзарем ба дуюмин мерседеси фурӯшӣ. Мерседес Benz С-класси фурӯшии навбатӣ ҳастае ки мошин дӯстон аз учёт баровардагӣ тайёр. навозиқ мегем, хато намекунем. соли бароиш 2001 сол. шаҳри Душанбеда қарор дорад. 59500 сомон. мордаш беҳад хушрӯ, қадду қомати хушрӯ қатӣ. С-класси 2001 500 сум кам, 60000 сомон. бензини газ. объёмаш Д, коробкаш автоматика. ҳолати беҳтарин. задагӣ, буридагӣ, пусидагӣ надорад. мотор, коробка ходовой созай. мотори простой. маслаю антифриз ҳама нав. мошин просто ки полностью 2006 кадагиай. занг занед дӯстон, маълумоти праша бигирен. ина дӯстон 59500 сомонӣ занг бизанен. мегзарем ба сеюмин мерседеси фурӯшӣ. Мерседес Benz С-класси фурӯшии навбатӣ ҳастае ки солуш боша 1997 сол. ин мошин дӯстон 48500 сомон нарх дорад. мошин 97 сол дар шаҳри Бохтар, Қурғонтепада қарор дорад. сӯзишвориш бензини газ. объём мотор 1.8 механика. 48500 муомила дорад дӯстон азиз. С-класси 1997 сол. 1.8 механика, аз учёт баровардагӣ тайёр мошинча. фақат мегирем, ба номтон мекунен. Мерседес С-класс 97 тоза, объёмни. задагӣ, пусидагӣ надорад. мотор, коробка задни мост 100%, ходовой 100%, ҳуҷҷат 5 моҳа дорад, утилизатсия дорад. 4 та баллони пачка дорад, қадду қомати хушрӯ дорад. салони тозаҳак дорад бачаҳо, чихолои кожни. ина марамат. занг бизанен, масъия кунен, бигиренш. дӯстон, мегзарем ба чормин мерседеси фурӯшӣ. боз мерседеси фурӯшӣ ҳастае ки С-класс Benz. соли бароиш 1996 сол дар Душанбе қарор дорад. объёмаш Д ҳай дӯстон, объёмаш Д. кузов седан, коробка механика, бензини газ. Душанбеда қарор дорад. 45000 сум нарх дорад. 96 сол дӯстон. ассалому алайкум. Мерседес кузов В202
4 балони 80%, аккумулятори пачка, монитори Android, музика 100%, чихол нав, салон сиёҳ, хуб 4 дар мебелдор, техасмотор 2 моҳи дига ҳастай. расход надора, мегири газ бензина заправка мекунӣ, ҳай мекунӣ мегади номерош боша падарка бачако. Ина дӯстон далши занг зада пурсоншен. 80% мардум тамошо мекунен, лайкора намегзорен. лайкотона фақат наворда лайк монен, дар канал подписатсия кунен. Тамом бачаҳо, ҳеҷ ракунасига. Мегзарем ба панҷумин мерседеси фурӯшӣ. кадом маркаи мошин дар любителен бачаҳо нависен, комментария кунен. ҳами кадом маркаи мошин бисёр комментария гира, ҳамун мошина ҳамун маркара зубор навор мекунем. худо хоҳад. ин мисол хечибеки боша, агар пони хечибек, советский боша советскио, астрашо боша астрашо, мисол мерседес боша, тойота боша, хундаю, кадом маркаш босам. оиди мошин C класс мерседес 95 сол дар девашти дар ғончӣ қарор дорад. 56000 сомонӣ нарх дорад. газ ва бензин, объёмиш 1.8, коробка механика, краскаш тоза. ҳолати нахаду. ассалому алайкум мардум. мошинмон мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мотор вагон 100%, ходовой 100%, коробка 100%, тонировка 10 моҳа, техосмотр 10 моҳа, утилизатсия 100% ҳастай. беҳуда занг назанен, ватсап да муроҷиат карда метавонед. алиши вариант ҳаст бо мошини арзони автоматия бошад. мегзарем ба шашумин Е-класси фурӯшӣ. мерседес бенз Е-класси фурӯшӣ ҳастае ки соли 1698 сол дар душанбе қарор дорад. 98 выпускай 41000 мега бачаҳо азиз. нигоҳ кунен. кузов седан 41000 сум, объёмиш 2.1, коробка механика. сӯзчориш бензини газ дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. мотор, коробка, кузов мега 100% ба гарантияш. задагӣ пусидагӣ надорад. 4 балони нав, комплектация элеганс, монитор задни камера, видео регистратсия дорад азиз. бисёр арзон намешавад. 41000 сомон. ин ҳам хеле шароитҳои беҳтарин доштааст. задни камера, хоб видео регистратсия дорад азиз. хулоса 2.1 механика, 41098 сол, соли барориши мерседес бенз Е-класс. занг зад алжи пурсоншен дӯстон. дӯстон мегзарем ба ҳафтумин мошини фурӯшӣ. мерседес бенз кузов 201 фурӯшӣ ҳастае ки солаш боша 1993 дӯстон. солҳои 93-ан. ҳами мерседесҳо бачаҳо азиз мошинои зуранд. ҳами кадоме ки мерседес ҳай кардагиай, ӯ одам худаш мезонад ки мерседес кадом маркаи мошинае, чӣ хел ҳастан ёш. бечора ҳами сагҷон айда 45000 мега дар хуҷандаи 93 сола 45000 сомон. кузов 201 мерседес бенз В201 бачаҳо. объёмиш 2, коробка автомат, фақат бензини холӣ, кашиши зур. хуб кадометон ки мехарен бензини холиай, ҳай коробкаш автомат, объёмиш 2. далши маълумот рақамошта ватсап ахири 33 39 да метавонед муроҷиат кунед. мо фақат навор мекунем аз шумо интихоб карда харидорӣ кардан. мегзарем ба ҳаштумин мошини фурӯшӣ. мерседес бенз C-класси фурӯшӣ ҳастае ки солаш 1998 бача азиз. ҳами C-классҳо гарини бисёрам, бовар мекунед, бисёр қабул мекунем да. 98 сол C-класси хуб 54500 сомона дӯстон азиз. фақат бензин ва газ, объёмиш 1.8, коробкаш механика. ин мошине ки тамошо кесен дӯстон аз учёт баровардагӣ тайёрай, 12 қарор дорад. ҳами 700 ёки 600 ёки 800 сомона метавонем банумтон кунен. генерални давенис мегӯяд. мерседес бенз объёмни кондиционер дорад. 4 балони пачка, утилизатсия дорад. ҳуҷҷатош 100% ҳастае. чашкаҳо варид надоранд. ҳамаш дар сурат чихеле ки мебинӣ ҳамин ҳолатай. камтарак савдо мешавад. биё ай пеш бин. неки бисёри бад не. краскаш неки тоза ҳакай дӯстон азиз. 54500. мегзарем ба ноҳумин мерседеси фурӯшӣ.
Mercedes Benz кузов 124 аст ки солаш 1988 ай. Солои 1988 ин мошин дар шаҳри Хуҷанд ай. 43000 сомон нархаш. Ина дӯстон азиз марамат занг бизанед. 43000 дизелни, объёмаш 2, коробка механика, кузов 124. Кадом метавонед любителен марамат. 43000. Мошин дар ҳолати хуб ай. 4 баллони нав, аккумулятор нав, техосмотр солона, утилизатсия дора. Задагӣ нестай. Ҷавобш қатӣ. Ҷавобу саволша метем меган 43 та муомилаш қатӣ. дар аввали видео, дар охири видео рақамҳои савду теҷа мондагӣ ай. шояд хона, замин, мошин, квартира, аппарат чизе боша роӣ кунед, рекламаш карда фурӯш намегзорем. Наворда дӯстон фақат лайк монен. Ами як дона лайк монен, ами навор 10 одам дар топ мерав. бовар кунед, агар фақат дастгирии шумо пешравӣ аз мо. Мегзарем ба даҳумин Мерседеси фурӯшӣ. Mercedes Benz C-класси фурӯшии навбатӣ аст ки солаш 1994. шаҳри Душанбеда қарор дорад. 32000 сум нарх дорад. Бензини газ. Объёмда коробка механика ҳай. Мошин нарӯшка камтар кор дорад. Алиши фақат ба астраҷи караван болош сум метр мега. 32 та 94 сол далши занг бизанен, маслиҳат кунен бигирен. дӯстони азиз, чизе ки буд ёфтем, рӯӣ кардем, ҳаракат кардем, мондем. Ана бо далши кадом маркаи мошин дар кортуне комментария кунен. бетараф нашуд масъалаи лайк набошен дӯстон. Каналда подписатсия кунен. баъдан чизе дорен, хоҳиши дар кӯтоҳтарини муддат савдо кардан дорен, пас дар WhatsApp рӯӣ кунед. худохоҳ рекламаи пасанд карда фурӯшта мегзорем. Зиндаву сарбаланд бошед бачаҳои азиз. навора метонен дӯсту бардорое ки Mercedes хар астай, падилитсия кунен, шояд ягон мошин ва ё бигира бачаҳои азиз.